Ина, салом алейкум, ина, бародаро, ина и духтарак, мақсад, ай салон красота кор мекунӣ, духтарак? Дар кадом салон красота кор мекунӣ? Душанбе. Да, мақсад, чӣ хеле, чанд таш айфон мехарӣ? Телефоно соза, мақсад. Ина, бародаро, бин, нархошон 1500 сомон. Айфон 14 Про Макс 1500 сомон. Телефоно сарсаришон зур зура. Ина, духтарако, бин, духтарако, салон красоты, ина бин, духтарак омад. Чанд та харидӣ? Ина, се та хари, дута нахели, дута сиёҳ харид, ята гул харид. Ина, духтарако, лайкора бизанен, видео паҳн шава хел, бародаро, нарх нави телефоно бохабар шавен. Духтарако, биен, то ида акция кардагим, то ида. Ина, духтарако, биен, айфон 14 чаме катаги када мегардӣ. Ина, духтарако, салон красоты, биен, марҳамат. Ина, духтарак салон красота кор мекуна, омад, ята, мақсад, додумаш. Телефон чӣ хел аку дасташотеку созехия. Ина, духтарако, биен, марҳамат, кадомтон бихарен, доставка 25 шава на вилоят Хатлон, ашёти мо доставка бепула. Ина, айфон 14 Про Макс, 13 Про Макс, любой хелш ҳаста ина.